дахл дорад. Фақат дар баъзе ҳолатҳо аллоҳ нигаҳбонот боша, паспортум да об задагӣ ба доғи печат, чунки тақрибан 5-6 моҳ пеш барои паспортдоро. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. дар бораи фурудгоҳ мавзӯи имрӯзаи мо бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузоштана дар видео фаромӯш накунед. нафароне ки документотон тамом шудагиай ва бихоҳем границаи Қазоқистон перескат кунед, одамои боваринок номерошон мебарояд занг бизанед, граница мебаранд, худшон ба даста мегзаронанд шуморо. ворид шудан ба минтақаи гусел ва пешвози парвозкунандаҳо дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе барои шахсоне ки ба истиқбол ё видои мусофирон мераванд манъ карда шуд. яъне ки ҳар яки мову шумо мисол барои ягон каса пешвоз гирифтан ё барои ягон каса гусел кардан ба аэропорт вақте ки сафар мекардем вориди ана ҳамун толор мешидем ва ҳозир ҳамин чиза бигем аҳкам кардан, манъ кардан барои ҳар нафаре ки чипта надораву дар рейс номуш нестай, мисол и дигар мумкин нестай. дар ин бора аз хадамоти матбуоти фурудгоҳи шаҳри Душанбе хабар доданд. ин тағйирот дар моҳи май ҷорӣ шудааст. ба гуфтаи онҳо ин мамнуният бо мақсади риояи қоидаҳои байналмилалии амнияти парвозҳо, нигоҳ доштани тартиботи ҷамъиятӣ, иҷрои меъёрҳои беҳдоштӣ, аз ҷумла пешгирии паҳншавии бемориҳо ва тоза нигоҳ доштани фурудгоҳ татбиқ шудааст. аз хадамоти матбуоти фурудгоҳи Душанбе таъкид карданд ки ин қарор ба ҳамаи шаҳрвандон дахл дорад. фақат дар баъзе ҳолатҳо ба нафароне ки одамони имконияташон маҳдуд, яъне ки беморон ё падару модарон, кӯдакони ноболиғро ҳамкорӣ мекунанд, ба ана ҳамво иҷозат дода мешавад ки вориди аэропорт бишаванд, ягон касалиро мегиранд ё ки ягон касалиро равон мекунанд, танҳо ба ана ҳамин нафарҳо. ҳамчунин аз фурудгоҳи Душанбе гуфтанд ки нақша доранд барои гуселкунандагон ва пешвозгирандагони мусофирон минтақаҳои махсуси интизорӣ ташкил кунанд, вале маълум нест ки ин кай ба анҷом мерасад. дар ояндаҳои наздик ҷои махсус ташкил карда мешавад ки дигар шаҳрвандое ки пешвоз мегиранд мусофиронро ё ки гусел мекунанд дар як ҷои махсус интизор мешаванд. ибад ахбороти нав аз фурудгоҳи шаҳри Душанбе хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. Каримов Саидҷон нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорубон. документом ҳамаш ҳастай. 15 июнда отпуска метан, 15 рӯза. метонам Тоҷикистон рафта бо омада метонам. вақте ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо 100% абрад на вақти бозгашт имконияти ба Россия шуморо иҷозат додан дар омаданда бисёртар аст бародар. Саадулло нависонда. Салому алайкум акаи Сорубон. аллоҳ нигаҳбонот боша. паспортум да об задагӣ ба доғи печат ба дигар варақаш гузаштагиай. мақсад паспорта нав кунам ё ба ҳамин паспорт бирам. паспорта нав ку бародари азиз ва ин паспорти ҳозиратам чихеле ки мо гуфтем бояд ягон нишонаеш боша барои агар аз ту пурсанд ки ба чӣ сабаб паспорта иваз кардӣ. ба хотире ки бисёри нафарҳо барои иваз кардани ному насаб паспорт алиш мекунанд, ҳамин сабаб да иваз кардани паспорт камтарак проверкаш строгиай. шумо бидонед ва битонед фаҳмонда ки чӣ ба алиш кардагиед. шуҳрат нависонда. Ассалому алайкум ака. 2024 ҳама документома доштам, лекин мара моҳи август дар граница гардонданд. 1 сол мешава, брем мешава. гардонда бошанд, агар пеш аз рафтанатон, пеш аз харидорӣ кардани чиптатон метонед ки як бор даниётонро проверка кунед, баъд биред мақсад. абдулло нависонда. Ассалому алайкум ака. дар бораи хизмати Россия гап зан. ман двойной гражданин ҳастам. дар Тоҷикистон хизмат накардам. дар Россия хизмат мебаранд мара. агар бирам Россия хизмат мебаранд маҷбурӣ. вақте ки двойной гражданство дорем шумо ва постоянно регистратсияи шумо дар куҷое ки боша, яъне дар Россия ё ки дар Тоҷикистон, дар ҳамон ҷо бояд шуморо ба хизмат даъват кунанд. дар ҳолате ки дар инҷа хизмат кардагӣ нестем, шумо ҳозир ба Россия сафар мекунед, бале имконият аст барои паспорт доштанатон шуморо ба хизмат даъват кунанд. чунки тақрибан 5-6 моҳ пеш барои паспортдоро қонуни нав шудагӣ буд ки ҳар касе ки паспорт дора хича дар учёти военӣ намона, агар хизмат накуна
паспорташ аннулировать мешавад. Фотима нависондай. Салом акаи Сорбон. Ман виднажительство дорам. Кудаком гражданинанд. Госуслуг мода дахл дора вақти ай Тоҷикистон омадан. Не, барои нафарое ки надоран ҳамин чизора, мисол шаҳрвандои хориҷӣ мебошанд, госуслуги барои ҳамун нафароай. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳамин даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад бо? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призуфи тирамоҳӣ аз моҳи октябр сар мешавад. Раҷабов нависондае. Салом бародар Сорбон. Пеш аз 30 июни равем Россия без запроси госуслуга. Ягон мушкилӣ мешавад? Мегардонандмон. Ҳамира пурра мефаҳмондем. Не, ягон мушкилӣ намешавад дар масъалаи гардондан. Просто баъди 30 касе ки мерава аллакай дар госуслуги бояд хиша ба қайд бигирад. Личный кабинет мекушоед дар уҷа ва данниё ва ҳуҷҷатҳои зарурира ҳамҷода дабавид мекунед. Тамом. Як нафари дигар нависондае ки номерота парто пешакӣ раҳмати калон. Савол дошта бошӣ дар ҳамин комментария бинависон ё ягон пешниҳод дошта бошӣ бинависон. Мо мехонем баъд суҳбат мекунем худо хоҳад дар масъалаи гапҳои ту. Зинда ва сарбаланд бошед. Саволотҳо боша бинависонед то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.